чанд моҳ қабл бо иштироки пешвои миллат толори варзишӣ Парвиз Собиров дар ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе ба истифода дода шуд. сохта шудани толорҳои зиёди варзишӣ дар тарғиби тарзи ҳаёти солим нақши муҳим бозида дар ин толорҳо афзун бар варзишгарони касбӣ, афроди касбу кори мухталиф ба тақвияти саломатии ҷисмонӣ ва рӯҳонии худ машғул ҳастанд. субҳе ки ҳайати телевизиони варзиш барои боздид аз ин толор сафар кард, дар канори ҷавононе ки ба тақвияти бадани худ машғул буданд, Фаршедро низ вохӯрдем ки бо вуҷуди мушкилот дар биноияш ба варзиш машғул асту тарзи ҳаёти солимро интихоб намудааст. ӯ аз фароҳам шудани чунин шароит ва ташаббусҳои сарвари давлат ибрози миннатдорӣ намуд. ба асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён мекунам, барое ки ин залро омада кушод. зал мо омада дар ин ҷо машқ мекунем. албатта ҳамин залое ки кушода шуданд ҳамин нағз аст, барои мо хеле хуб аст. ман вақте ки дар хона машқ мекардам, машқи ини зал аз хона хеле фарқ дорад. масалан фарқаш дар ҳамин ки омадем ҷа саломатиам хеле хуб шуд. зал машқҳо хуб аст, хеле кушода шудем. намудаи машқ бо инҷа зиёд. зал дар хона чени фаҳмиши худам машқ мекардем ки бо намудаи инҷа бо хеле зиёд аст. соҳиби ин толори варзишӣ бо таваҷҷӯҳ ба ҷидду ҷаҳди ин ҷавон машқу тамрини ӯро дар ин толор аз дуюмин рӯзи омаданаш ройгон кардааст. ӯро мураббии касбии варзишӣ Суҳроб Ғаффоров тибқи системаи махсус тамрин медиҳад ва ба гуфтаи ӯ Фаршед ҷавони бисёр боҳушу бомаҳорат аст ва гуфтаҳои мураббиро хуб дарк ва дар амал бо ҷиддият иҷро мекунад. Фаршед ки аз машғул шудан ба варзиш дар толори варзишӣ розӣ ба назар мерасад, ба ҳамсолону қешрҳои гуногуни ҷомеа чунин тавсия дод. ман тавсия медиҳам ки ба ҳамун бачаҳое ки дар хона мешинанд омада машқ кунанд дар зал, ҷаҳонбинияшон зиёд мешавад, саломатиашон хуб мешавад. ман омадам инҷа хеле саломатиам хуб шуд, хеле машқҳоро ёд гирифтам, кушода шудам. ҳозир саломатиам хуб аст. саъй ва талоши Фаршед барои машғул шудан ба варзиш ва беҳтар кардани саломатӣ воқеан ҳам метавонад намунаи ибрат барои ҳар фарди ҷомеа бошад.